осонтар аст зиндагӣ кардан? бале. сеюм агар ки ҳар якти ману шумо шахсияти худамоя дигар накунем, ҳар якти ману шумо болои худамон кор карда ба сари пешравии миллатамон нашавем, ягон миллати дигар омада ҳамин кора мекунад. американсо гӯем ёки там хитоиҳо ёки русо, ҳеҷ маҳал намебиёд. дуруст? ҳеҷ маҳал намебиёд. ману шумо бояд ин чиза фаҳмем. ману шумо бояд ки ин чиза фаҳмем. барои ҳама қадар ҳаме ҷаълу ҳаме ҳаракати ман ҳамон баҳаст ки халқи мо муносибата ёд гирад. акун ман дида баромадам ки ҳамин байни халқи мо ҳамкорӣ ба намунаҳои мусбат кам, намунаҳои мусбат ки камай, намунаҳои манфӣ бисёр. якҷоя кор кардан додар қати ҷудо шудааст, ҳамсинф қати ҷудо шудааст, хештабор қати кор кардан кор нашудааст, ёки ду тараф ҳамон чи кам шуда бурафтагӣ. анакун кадом вақт ба одам муносибати пулия ёд мегирад? ҳамон вақте ки ақлаш пурра шуд. ақли одам ки пурра шуд, муносибати пулия ёд мегирад. ҳамон вақте ки одам тозакор шуд, ҳалолкор шуд, муносибати пулия ёд мегирад. пул ин як чизест ки даруни шумо нишон метиҳад. шумо одама агар ки хоҳед ки фаҳмед, сета чӣ ба пайғамбар мо гуфтанге ки нигоҳ кунед, қаттеш ҳамсафар шавед, вақти ғазабаш ба нигоҳ кунед, вақти ғазабаш чӣ хел рафтор мекунад, бо як чиз дигаре шумо мегӯяд пул тиҳед. ҳамин се чӣ ба одам дарунаш бедор карда нишон метиҳад. шумо ба шумо мебинед саразава чӣ хел инсон аст. барои ҳамон вақте ки мо муносибати пулия ёд гирифтем, дигар соҳаҳо ба муносибата тез ёд мегирем. чиба ки вай ҳамин пул як чиз хосият дорад ки даруни одама дигар мекунад. ақли бисёр дар кор аст ки муносибати пулия созӣ. вақте ки муносибати пулия нигоҳ кунед, додар ба додар наметавонад сохтан. ҳозир ку бо бегона не ки агар ки ҳавай ба ҳаракат кунем, ман медонам ки корхонаҳои бисёр мешад. японсо ҳамин кора кардан, ҷамъиятошона сохтан. мардуми дубай вақте ки американсо англишано овардан кофта нефта ёфтан, шейх заир гуфтаги инсон сабабгор шуд ки ҳамин дубай сохтанд. агар солҳои 60 шумо дубай ба мерафтед, шумо медидед ки ҳамин дубай ба монанди як бедуин зиндагӣ мекарданд. бедуин гуфтаги ки ай ранги чӯпонои худомо, ҳамин чӯпони мо, чӯпоне ки дар паси мол мерад, ана ҳавай бедуин барин зиндагӣ мекард. не ки ҳамин шейх заир сабабгор шуду вақте ки мебиёраду нефта ёфтанд дар ҳамин давлати ҳамино, якумин коре ки кардан, ва ё гуфтанд ки мо 5% метиҳем давлати шумо ба. ҳамин 5% ки медодан даромаде ки ҳамон нефт, ҳамин чӣ гуфт? ҳамин 5% ки ҳамин даромад тиҳад, ҳамин 5% пул натиҳед ман ба. халқама бурда хононед мактаботон ба. ана ҳамон 5% ба халқаша бурда хононда. аста халқаш хонда омада кадр шудан гирифт. аста ҳамон маҳсулоте ва ё ба худованд нефта додагӣ. диққат кардаистед? ва ба худованд нефта додагӣ. ва ё ҳамон нефта истифода бурда ба пеш рафтан. хеле ба пеш рафтан. ана кун диққат кардаистед? ҳозир диққат. мо ба худованд ҳамин оба додааст. ҳама ресурси бисёртаре ки мо ба ҳаст, захирае ки бисёртар ҳаст, ин об аст. об. агар ки мо ҳамин оби ҳамин тоҷикистона пул кардана ёд гирем, ҳавои тоҷикистона пул кардана ёд гирем, мардуми мо беҳтарин зиндагӣ мекунад. не ки мо чӣ кор кардем? диққат кунед. ман шишта оила мекунам. чӣ ба қазоқистон пештарам мо рафт ё дигар давлатҳо пештарам мо рафт. вақте ки ҳамин СССР вайрон шуд, якумин коре ки кардан мардуми қазоқ ҷамъ шуда маслиҳат карда гуфтанд ки ватан обод кардан дар кор. ба ҷои мансабпарастӣ кардан дар кор не, ватан обод кардан дар кор. якумин коре ки во кардан солҳои 90-92 консултанту анонимат кардану стратегия то 2020 сохтанд. 30 сола стратегия, 40 сола стратегия сохтанд барои пешравии давлат, барои пешравии миллат. дуюм коре ки кардан, инвесторҳо овардану ҳамон нефти худошона обработат кардан. ҳамон захираҳои худошона чӣ шароит дорем. инвесторҳо ба шароит сохтанд, муносибата сар кардан, ёд додан, бизнесмони дарунӣ шанс додан, шароит додан. сета чиза сохтан. якум инвесторои калона овардан ки нефта преработат кунанд. даромади давлат зиёд шудан гирифт. даромади давлат зиёд шудан ки халқ ба аста додан. дуюм финансови инструментҳои ба қувват сохтанд. банкҳо ба осон шуд кор карданаш. финансови инструментҳои бисёр шуд. ин дута чӣ ки шуд, анча халқ пештар рафтан гирифт. соя кишоварзои дигар чӣ ба субсидия бисёр чизҳо дастгирӣ кардана сар кардан. чӣ ба ки шароит буд, пул буд. ана кун вая вақте ки вая инвестиция ҷалб карда, давлат сохтан, миллат сохтан, мо чӣ кор кардем? мо ҷанг кардем. мо ба ҷое ки
миллат созему, давлат созему, таърих созем, мо гирифта ба худо мо хак надонам ба назарам ки ин аз чӣ сабаб шуд ин гузашта, не ки мо бояд ки ин хомингария дигар миллати мо бояд такрор накунад. ин рӯзҳои гузаштагӣ вай фарзанди сағири тоҷик, вай бечора заное ки бешавҳар монд, вай мардуме ки имрӯз муҳоҷир аст, результати анамон натиҷаи анамон солҳои 90-ум. барои ҳамон давлати Тоҷикистон вақте ки мо мегӯем ки 30 солагии истиқлолияташ ҳаст, хо бале, не ки бар рӯи календар 30 солагӣ, не ки ман гум мекунам ки истиқлолияти Тоҷикистон 10 солагӣ ба асл аз даруни дил ҳисоб кунем, ҳисоб кардан мешад, не ки 30 солагӣ не. ҳамин 10 соли ахирон ободӣ шуд. чиба ки то ҳамин вақта 15-20 сол мо борои мана ин ҷангу аболои чӣ гум ором шавад, чӣ шавад гуфта гаштем. чиба ки оромӣ бошад, ободӣ мешад. то оромӣ нашад, ободӣ намешад. барои ҳамон халқи тоҷик сарфи назар шумо гужобаед, мусофиред, мардуми даруна ҳастед, мардуми дар ноҳияҳо зиндагӣ мекунед, дар шаҳр зиндагӣ мекунед, муносибата ёд гиред. якдигар фиребия бас кардан дар кор, ана якдигара гумонбария бас кардан дар кор. якта аҳама психологияи гандатарини халқи мо гумонбар. ҳамин халқи мо беҳад гумонбар. ҳамин чӣ чизе ки гӯяд, чизи туғрия гӯяд, насиҳати хуб гӯяд, чизи дуруста гӯяд, бовар намекунад. не ки ягон чизи гандагӣ ба тез бовар мекунад, ягон чизи хомигарӣ ба тез бовар мекунад. чиба ки ба фикрам фикронаш ки ҳамон хел аст, ҳамон вай ба наздиктар фаҳмишаш ба. не ки чизи ободия гӯяд, чизи нава гӯяд, чизе гӯяд ки мана ин хел кунем гӯяд, ага вай мегӯяд ин намешад, ин мумкин не. чизи хубе ба бовараш кам, гумонбар. ҳамин нигоҳ кунед, гумони ҳаром аст. не ки бисёр мардуми мо ҳамин чиза нест карданаш дар кор, аз худаш нест кардан, маҳалчигия решаше нест кардан дар кор. ман тоҷикам, чиба ки дар тамоми дунё гашта, ман фахр мекунам ки тоҷикам. мо бояд ки дунё ба муаррифии тоҷика кунем. нигоҳ кунед, композиторои нағзбурод, кинорежиссёрои нағзбурод, духтурои нағзбурод, нависандаҳои нағзбурод, спортсменои нағзбурод, мо мировой арена буромадана мо дар кор. мо миллатама нишон додана мо дар кор. чиба ки дар ҳама қадар соли дарс додагим, ман хулоса ба омадам ки яке аз миллати илмдору илм ба ҳавасаш нағзу ин хел меҳнат мекардаги болаи ин мардуми тоҷикай. не ки фақат коре кардан дар кор ки ҳамон бачаҳое ки швай ҳунараш асту таланташ аст, ҳамон бачаҳо ба шанс додан дар кор. ин беҳад зарурай. як тоҷика ки як дунё ба пас задан, значит мана пас задан, нанги мана, номуси мана пас задан. барои ҳама қадар муросоӣ ин як фундаменти, ин як пойгаҳи миллати мо аст. ҳамин аз хотиротон набароред. муросоӣ аз хона сар кунед, додару хоҳар қатӣ, авлодатон қатӣ, баъд аста зиёд тамоми инсони тоҷик қатӣ, муросоӣ сар кунед, доду гирифти ҳалол кардана сар кунед. ман мехоҳам ки 3-4 чизе ки ҳаёт ман ба нағз омӯхт, ҳамуна шумо багум. якум, касе ки сазидаюш мишлени дорад, ҳама вақт худованд дастгираш мешавад, халқам дастгираш мешавад, ба пеш мебаравад. касе ки разрушительни мишлени дорад, ҳама вақт ақим мерад, ҳама вақт азоб мекашад. дуюм чизе ки касе ки муросоя ёд гирифт, инам ҳунар аст, ин беҳтарин ҳунар аст, аз тамоми мушкилии ҳаёт мебарад. ин психология, ин фаҳмидед, ин рӯҳонии инсонай. вақте ки шумо муросоя ёд гирифтед, пойгаҳатон дигарай. сеюм, касе ки меҳнати ҷисмонӣ қати ҳаётам месозам гуфт, ҳеҷ кардан наметавад. касе ки меҳнати илмӣ қати кор кард, вай пеш мерад. натиҷаи меҳнати ҷисмонитон 1 сум бошад, натиҷаи меҳнати илмитон 1000 сумай, 1000 баробар зиёд аст. ҳамон коре ки мекунед, сарватмандӣ, муваффақ шудан, тавоно будан, дар ҷое ки шумо кори сиёҳ мекунед, дар он ҷо нест. дар он ҷое ҳаст ки ҳамона кори ақлиша шумо мекунед. мана мисол бисёр бачаҳои тоҷики мо мусофиранд, стройкаҳо ба кор мекунанд, ҳамаш кори ҳамон соҳаи стройка мекунад, коғазаша намефаҳманд. тендер 100 миллион рубле бошадага, бачаҳои мо ба метиҳад 15%. 15 миллион 85 миллионш мегирад ҳамон одаме ки ҳава коғазаша нависда. нигоҳ кунед, ин меҳнати ҷисмонӣ ва меҳнати илмӣ. касе ки ҳамон стройка кор мекунад, пурсед мегӯтон. чӣ хеле ки ман шумо ба бовар мекунам, чӣ хеле ки ман ояндаи ҳамин ватан ба бовар мекунам,
چه خیلی که من هر یک فرزندی که مکتب میانه تمام میکند باور میکنم اگر که شما هم باور کنید همین وطن همون خیلی میشود. این همین خیلی است. من باوری کامل دارم. هموطنان عزیز، راه ندید که майнаи сари шумо ба фикри разрушительный чӣ ҷо шавад, фикри тариқат ҷо шавад, фикри ҳархелагапо ҷо шавад. роҳ натиҳед. роҳ натиҳед ки ҳаёти шумо дигаро дузанд. чӣ ба ки вақте ки миллат пора шуд, ҳамон солҳои 90 азобҳои халқи кашидаги мо асфор бояд набарорем. мо ҳамон мушкилиҳое ки мо аз сар гузондем ما باید این از یگان وقت فراموش نکنیم. عاقبتش خوب نیست. دلخستگی ها، بخیلی ها، این عاقبتش خوب نیست. خوبی به نمی بیارد. نمانید که فکرتونه یک کس دوست زد. نمانید. کسی که دیدید که با آبادی وطن مهنت میکند دستگیریش کنید، دعا کنید. کسی که شما روبلندی کرده ягон фикри бада каллатон ба ҷо мекунад, дур шавед. дур шавед ки ҳаётатон месӯзад. ҳаёти худатонам, ҳаёти шумоам як сабабгор меша ки миллат таъқиба мебаред. ин корро накунед. ягон вақт накунед. камакакам бошад ободӣ кунед. камакакам боша ободӣ кунед. ман яраша худам бакунам, шумо яраша худатон бакунед. муаллим ба худаш вобаста як меҳнат кунад, духтур ба худаш вобаста кунад, коргар ба худаш, ҳукуматдор ба худаш, ҳар чӣ ки аз дасти шумо тавоно бошед. ман бо мегӯям, нав давре ободии ватани мо расид. як чиба ки мардуми мо фаҳмишаш дига шуда истодааст. ҷамъият давру замонаш омад, вақташ омад. нав даври бизнессозӣ шуда истодааст. 5 сол пас тоҷикистона намешиносетон шумо, 10 сол пас. хоҳ бовар кунед, хоҳ не. чиба ки ҷои хуб холе намемонад. 10 сол пас шумо тоҷикистоне ки имрӯза ин хел намебинед ва намебинедон. чиба ки ҷамъият ҳама вақт ба пеш мерад. шаҳри хуҷанд шаҳри зебо, дуруст? хеле зебо, дуруст? шаҳри душанбе бинед нисбати 10 сол пеш. зебо, хеле зебо. не ки ҳамин мардуме ки ҳозир мо дорем ҳамон фаҳмиши ҳамон уровни шаҳр ба зиндагӣ кардан ба ҳозир нарасидай. ман чашми худам қатӣ дидам. ҳамон боғчаҳое ки кардагӣ ҳастанд, боғҳои хеле хуб кардагӣ ҳастанд, ё ки манен барои детски площадка кардагӣ ҳастанд, барои кӯдако, ҳавои байни 1 сол ба шикаста вайрон карда истодиянд. خودم چشم خودم قطعی دیدم که همه قد کوچه گل کوریدگی، همه قد زیبا. آدم ناز توف کرده استوده است بالای همون گلابا. شما دقت کنید که و چقدر مهنت کردن و چقدر پول رصد کردن که وای اونجا آباد شده زیبا شد. همین فهمیش خلق. این چی مضمون دارد؟ این مضمون اون داره که خلق ما شهر ساختن با ساختیم. مهنت کرده عذاب. نه که خلق فهمیشش همین خیل شهر بزندگی کردن با حاضر نرسیده استوده است. چون که پس علم کم رفته استودیم، کم کتاب خواندیم. این چی گفته گفتم؟ خدا نکند و یگان گندگی شود و یگان رنگ سالهای 90 خدا نکند و تکرار شد. مردم ما یک قسمش همه جهالت یک دارد که قرضدار قرضدارش میرد میکشد. خاطرتون باز چقدر عذاب دادن یک دیگرشه، حیوانوار عذاب دادن یک دیگرشه. سبب میشد محلچگی، سبب میشد یک کس با بخیلی شد. سبب میشه همین وقتی که همین پژار شد میگم که همین علاوه شد جنگل با ترش هم میسوزد و خشکش هم میسوزد. شما گمان نکنید که این مشکلی بیادگه شما یک طرف میمونید. نه، اما صلح همه دیدیم که و این مشکلی با همه عذاب کشید. من یک چیز دیگه میگم شما با من روانشناس هستم. من بسیار کارهای علمی میبرم. زیاده از 100 تا کار علمی خوب دارم. یک تاش میگم شما با همه آدمایی که چیز خلق گرفتن، آدمایی که چیز کس گرفت حرام خور شد، زور قطعی گرفت یا که ناحقیقتی قطعی گرفت، همه آدما 5 سال 7 سال اول خوب زندگی میکند، چون که یک سیکل 7 سال گذشتنش در کار، نه که 7 سال دیگه با عذابش سر میشه. شما دقت کرده انالیز کنید میبینید اون. برای همان خلق با غمخور شدن در کار، چیز خلق با نرسید، دل خلق با نزنید، مراسای یاد گرفتن در کار. برای همان من آرزو دارم که همین
меҳнатое ки ҳамин рӯз карда истодааст ҳамин ҳукумати мо соҳибкорои мо ҳамин як кас қадр кунад. ман ҳамон мусофири халқи мо ҷамъ шавад. биед хонаи худо мо обод кунем. камакакам бошад. камакакам бошад. биед хонаи худо мо обод кунем. барои ҳамон аз тарбияи миллата мо сар мекунем. аз тарбия ки ҳамин шаҳрҳое ки ободе ки сохта истодиянд ҳамино ба ҳамин самт ба ҳамин фаҳмиши халқ то ҳамин дараҷа бурод. аз маҳалчигӣ даст кашида ба миллатсозӣ бием. аз хонасозӣ даст кашида ба корхонасозӣ сар кунем. ман боварӣ комил дорам ки ояндаи миллати мо ҳамин ба ҳаст. ҳамон шахсҳои ин миллата ба пеш мебарад ки ҳозир ҳамин гуфтагӣ гапи мана фаҳмад. баъзеи шумо дурам истед ки миллат пеш мебуравад. баъзеи ману шумо ҳеҷ корам накунем ки ҷамъият худо хоҳад ба пеш мерасӣ равно. нею меҳнат карда якдигар фаҳмӣ карда кор кунем, хеле пешравӣ мешавад. боз такрор мекунам ки мо як миллат дорем, як ватан дорем, як тақдир дорем. мо бояд ки ин ба фаҳмишаш барасем, ба ободии ватан хизмат кунем. худо ҳофиз.